мусобиқаи футболи деҳа ба деҳа дар деҳаи Шӯроби ҷамоати деҳоти Сомонӣ шаҳри Ҳисор ки бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардида буд, ба поён расид. Дар мусобиқаи мазкур 36 даста иштирок намуда давоми 1.5 моҳ миёни ҳам рақобат карданд. гузориши ҳамкорони мо аз ҷараёни бозии ниҳоии мусобиқаи мазкур. дар баробари дигар шаҳр ноҳияи ҷумҳурӣ бошандагони деҳаи Шӯроби ҷамоати деҳоти Сомони шаҳри Ҳисор пайваста барои рушду оммавӣ намудани варзиш ба хусус бозии футбол миёни сокинони маҳал ва шаҳр талош ба харҷ медиҳанд то наврасону ҷавонон дар вақтҳои холигии худ ба бозии футбол машғул шаванд. бо ҳамин хотир дар доираи мусобиқоти футболи деҳа ба деҳа ба хотири истиқбол аз ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ мусобиқа барои дарёфти ҷоми Шӯроб ташкил карда шуд. با استقبال جشن سالگی جمهوری تاجیکستان ما این فوتبال رو تشکیل کردیم. این فوتبال مذکور دهه با دهه بین 36 تیم‌های جماعت دهات سومون شهر حصار تیم‌های نوعی رودکی و شهر دوشنبه تشکیل کردیم به خاطر آنکه جوانان رو از کارهای نوشرویان برگردانده با همین نمودی ورزشی نخواهیم یک جلب کنیم. امروز مسابقه مذکور از تاریخ دیمی январ سرجا 1 ماه 20 روز دوام دارد. 159 بازی گذراندیم. امروز در فینال دسته مولانه شهر دوشنبه و بالای کانالی شهر ҳисор وا میخورم. امید آن داریم که مخلصان خرسند از همین مسابقه که ما تشکیل کردیم به خانه خود برمیگردند. дар мусобиқа аз миёни 36 дастаи иштирокчӣ ду тими пурқувват мавлоно ва болои канал ба даври ниҳоӣ роҳ ёфтанд. пеш аз оғози бозӣ масъулин ба бозигарон аз риояи қоидаҳо ва эҳтироми ҳамдигар маслиҳатҳои муфид доданд. баъдан рақобати дастҳо дар майдони навбунёди деҳаи Шӯроби ҷамоати деҳоти Сомон ки бо ташаббуси соҳибкорини маҳаллӣ сохта шудааст оғоз гардид. бозии мазкур бо ҳузури мухлисони зиёд ҷолибу диданӣ сурат гирифт. дар миёни мухлисони ҷавон пиронсолон ҳам ҳузур доштанд. мо имрӯз барои тамошои ду командае ки дар маҳиллаи барои 30-солагии Тоҷикистон бозӣ карданд мухлисӣ омадем. мо мехоҳем ки дар инҷа футбол ғалаба кунад, спорт ғалаба кунад. ҳамаша нағз мебинем. мо бозӣ мекардем. бозам мухлиси командаи раби спечаки шаҳр мебошем. бозӣ мекардем. мо орзумандем ки ҳамаи ҷавонони Тоҷикистон ба ҳамин хел спорту машғул шаванд. аз баргузории мусобиқаҳои футбол дар саросари кишвар президенти федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба масъулин дастуру супориш дода буданд ки феълан ин иқдомро сокинони ҷамоату деҳоти кишвар ба хубӣ қабул намуда миёни наврасону ҷавонон пайваста чорабиниҳои варзишӣ баргузор мекунанд. барои ҳамин ташкилкунандаи ҳамин мусобиқаҳо мо раҳмат гуфтанем ки бачаҳо ай ҳама кор яъне сунна шуда нигоҳ кунед чанд қа мухлисо моя тамошо мекунанд ҳамин қа бозиҳои хушрӯина мавлоно қатъи болои канали шаҳри Ҳисор финал буромада мо ба ташкилкунандаи ҳамин мусобиқаҳо раҳмат мегӯем. чунин мусобиқа дар сатҳи баланд гузашта бе ҷанг бе ҷанҷол ҳама дӯстиву бародарӣ байни якдигаримон гуфтаниам ҳамхели мусобиқаҳо бисёр шава ба ташкилкунандаи ҳамин мусобиқаҳо мо раҳмати худро мерасонем. ҳамин тариқ бозии имрӯза бо бартари зиёди футболбозони мавлоно хотима ёфт. дар маросими ҷамъбастии мусобиқа кумитаи тадорукот ба тими беҳтарин ва бозигарони беҳтарин медалу ифтихорнома тақдим намуд. инчунин касоне ки дар гузарондани мусобиқа саҳм гузоштанд сипосномаҳо супорида шуд. дастаи мавлоно ки дар мусобиқа танҳо як мусовӣ дошту дигар бозиҳоро бо пирӯзӣ анҷом дод ҷоми Шӯробро ба даст овард. воқеан ҳам баргузории чунин чорабиниҳои варзишӣ алалхусус дар деҳотҷойҳо барои рушди футбол ва ҷалби ҷавонон ба тарғиби тарзиёти солим нақши босазо дорад.